Ассалому алейкум тамошобинони азиз, сазе назарин саломати хубай. Имрӯз боз ҳам дар даромадгоҳи рақами 10 акция рафтестай либосои кӯдаконаи туркӣ. Боз ма шумода нишон метиҳам. Марамат даромадгоҳи рақами 10 тарафи Тиллобозор ворид ки гаштем. Дасти чап духтаро якм магазин. Боз борошона якта ба якта аз наздик бо ма шумода нишон дода аксияшона мефаҳмонам. Беҳад арзон кардагиян либосакои туркира. метавонед бо хутон биёен бинед набинед духтаро ряди магазинои шишагӣ ки омаде нами магазин. дӯстони азиз, аввалин чизе ки ман мехоҳам шумода нишони тиём ина акция рафтестай ина миё аз 80 сомон то 120 сомон нарх доштан. турецки тоза набастанушкошам ҳастай ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ. ҳози акция рафтестай 50 сомон шидагай мана турки тозаш моделора бинен чихе моделои фасонакай. марамат тамошобино ман суроғашона шумода нишон додам. метавонен биёен ай пеш бинен хоҳен нависеншона доставкатон кунан. размеро ҳамаш ҳаст. ассалому алейкум апо хоҳарони азиз, чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. зиёда аз 10 000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. шумо аз хона на баромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кор ёд диҳем. ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетон. ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. мана бинед чихе фасонакои хушрӯ ҳамаи ҳамино 50 сомон. кадомиша ки намегирен 50 сомонӣ барои шумо пешниҳод шидагай. мана ин тарафа бинем бастанушкагиёш ҳастай чиқа хушрӯчаян ҳамаша ҳамхел ё 120 сом буд ҳозир 50 сомон кардагиян духтаро. ина ҳичи намешава, беҳтарин сифатай, нархшам нархи олӣ. мана ина ячиликаам касе мехоҳа ина ҳастай. биёен бо ай пеш хутон бинен. мана баданай хел кроксуё ҳастай. биден чихе фасонай кроксуи чанд тарасветка дора. нархшон 60 сомонай ин моделора оригинало буда 130 сомонҳои турки духтарако. марамат моли нақс ки хоҳен биёен аз пеш тамошо кунен, баъдан метавонен интихоб кунен. ҳамаи ҳамино 60 сомонӣ. мана калоно размерои калонам ҳастая подростковой. ба духтарако ина ин навая набора нишонтон метимам фасонакай бовар кунед набори калони хушрӯ ё 300 сомон будан. ҳози акция кардагиян 200 сомонӣ. мана ягон ҷода туфаи хушрӯ бурдани бошен кӯдакбинӣ. абадок калготка попши бодик абадок калготки попши ино турецки тозаен. ина расветкоша бинен сиёша бинен бо чихе хушрӯай сиёҳаш. марҳамат беҳтарин акция шидагиай 200 сомон комплекти туркӣ. озибо дига наборошам ҳастай наборои хушрӯ уошам нишон метиҳам ва ёям 200 сомонӣ кардагиян. инай моделора бинен духтарако ҳози мекушоян. бинен киртара қафасонакай қафошам бинен аҷоиботай. нархи иям 200 сомон шидагиай. иям ҳамхе абадок дора, калготки дора, попшича дора. аз инам расветка ҳастай. ҳозир ҳамашона расветкошона нишон метиҳам. ба ҳазур тамошо кунен. мана духтарако моделои беҳад фасонак. ин расветкашам хушрӯа. ира бинен калготкиша бинен гил дора. калготки абадок попшича. ина киртачаша бинен чихе хушрӯае расветка аҷоибот. марамат духтарако хоҳед ай пеш биёен бинен борошуна. хоҳен дархост кунен доставкатон мекунан. мана ёша бинен ина расветкаш бо аҷоиботай духтаро. ина аҷоиб хушрӯча ҳама ва ёша ҳастай. попшиву калготкиву ҳамаш ҳаст. инаша бинен бо чихе необычняй. баъзан либосои хушрӯ мепурсен. марамат инами нуқтаи савдо биёен. борошон ҳамаш туркияй бо аз нархҳои дигар ҷода нисбатан шумо аз иҷа арзонтар мегирен. мана
Анай шортикошон тоза турецкий тамошобино 20 сомони. Ҳоз то охири навора тамошо кунен, дигар намудушам нишон метам. Нигоҳ кунен, ҳам духтари ҳастай, ҳам бачагӣ мана тоза турки 20 сомони. Ҳеҷ чӣ намешава, шута мепӯшонен, пахтагӣ тоза мана. Кадомеша ки мегирен 20 сомонай. Рақамошон ҳаст духтаро, метавонен бо барои маълумоти бештар дар хичо нависед, муроҷиат кунен WhatsApp-шонда. мефаҳмонантона мана фассона кандиден ана баданаи шортико ҳастай аз 2 сола то 10 солар размера тоза турецки 30 сомонан диден ҷинсакои хушрӯ ози бачагиёрам нишон метиҳам бачаги пахтагию лёнай марҳамат метавонен биёен бо айпеш хитом бинед ёки аз иноям дархост кунен доставкатон кунан ана диден духтаро чӣ фассонакан 30 сомон беҳтарин нарх биёину размерора гирен духтаро размерои беҳтарин качествои хуб бо нархи арзон пешниҳодшудаги қафо намонен аз ин нуқтаи савдо аллакай ма чанд бор шиднавор мегирам бисёриё медонанд мана муштариҳое ки гирифтаган ҳам аз нархи ин нуқтаи савдо ва ҳам аз сифати борошон беҳадам розиянд марҳамат инаи лёноша бинен лёнай хушрӯча барои бачаҳо мана инаи духтаракия ё ҳамаш 30 сомонае чӣ хеле ки ҳозир диден 20 сомонаша нишонтон додум ана инош бошад ҳамаш 30 сомона качествоҳои беҳтарину беҳтарини бори туркӣ мана ана ин намудо духтаро бинен чӣ хеле фассонакан 60 сомон беҳад хушрӯвай ёям қимат бидан ҳози аксияштагай 60 сомонӣ кардагиян чанд тари сумка дора айди сола то 5 солар размер ҳаст марҳамат хоҳишмандо метонен ки дархост кунен доставкатон кунанд ёки биёен айпеш бинен ира бинен тоза туркия ҳичи намеша шута мепӯшонен кӯдакда ина размероша диден духтаро ина рангш мерава на материал худаш ягон чӣ мешава хулас беҳтарин качество дора ана баъд бо размерои подростковиам ҳастай турки ози иношам нишон метам ана расветкоша бинен ин моделаш 70 сомонай айди сола то 14 солара размер ҳаст мана аз инам ҳамхе расветка доранд хоҳен аз ино дархост кунен касоне ки молии туркӣ хариданиянд ҳатман биёен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен ина сиёшам ҳастай ана баъд ин шортикои туркӣ ҳаста иям бори навай ёш чандай нархиш чандай ина духтаро 60 сомон ина ҳози мекушоям бинен ҳози нав кушодистиян бори навай лёни тозаяй материалаш мана ино 60 сомон будай навора аҳамиятиян аз 20 сомона сар карда мо шумода шортики туркӣ нишон додем мана ино боша ҳози ҳамаша нав овардан диден ина духтаронаҳо ҳаст мана бачагиам ҳаста ё ҳамаш 60 мая аллакай сифатои беҳтаринуш хулас ҳама намуд подростковиё чанда 70 сомон 60 сомон мана подростковиё 60 сомон чанд та расветка дорад диден расветкаи хушрӯ доранд беҳад расветкаи фасон чанд та размер инаи расветкаша бобинен и расветкашам нағзакай хулас тамошобинони азиз анами борое ки мо шумода нишон додем ҳамаш бори туркӣ будан бисёрша новинкаора нишон додем бисёрша аксио шида будан ҳамонора нишон додем боз як-ду чиз дигашонам мондагиаи ҳавайёра нишон метиҳем баъд навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем боварӣ дорум маъқултон шид ина хоҳен айпеш биёен бинен борошона хоҳен нависеншона доставка мекунанд анаи моделора бинен султанкои оригинал ё чанд сомон 70 сомон беҳад хушрӯ размеро чанд айди сола то 10 солара размер ҳастай духтараки диден расветкои хушрӯ мана расветкоша бинен аз 2 сола то 10 солара размер меёбен ҳатман биёен шута мепӯшанира тоза туркияй беҳтарин аксия иша бинен бо
тарако ҳозир бошад дараҷа ма бальни киртора мехоҳам шумо нишон дидем барои кӯдакотон аз 150 сомона то 350 сомара. ина ми моделора диден, ино пеш 600 сомон будан, ҳозир бошад 350 сомон кардаган. расветка дора. мана бинед сафед ҳастай, розовый ҳастай, бирюзовый ҳастай. ина бинед чӣ қадar рангои хушрӯ моделиш. и ҳамон 600 сом, яке 350 сом штагай. ина розовиш. то охири навора тамошо кунед. ҳозир я намуд фасона 150 кардаган. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. ина ин моделаш 280 сомон диден. ина ҳамаш бо размерои калони хушрӯ доранд. подростковый размеро ҳаста. ина диден. ино 280 сомон то 6 солара дора размер. а оне ки ҳозир 350 сом нишонтон додум, вай то 15 солара размер ҳастай. ана баъд ана ин моделоша бинед, иёям 280 сомона. иёш то чанд солая? и то 12 солар размер дора. 280 сомон. фасониша диден духтаро чӣ хел платячои хушрӯанд. и бо расветка дора. расветкаи беҳтаринаш ҳастай. мана иша бинед бо розовиш. хулас як бор дигар такрор мекунем. ин авори мо аз бозори Корвонай, тарафи Тилло бозор. ина сафедша бинед. тарафи Тилло бозор, даҳм дарвоза, дасти чап. диден дасти чап, якум магазин, ряди магазинои шишагӣ. ана баъдан духтарако ина ин модело ҳамаш 100 чанд? ана ино 160 сомониш дагай. бинен киртора чӣ қадar хушрӯ. подростковый размерои беҳтарин. мана нархошонам хушрӯ. 160 сомон. кирта касе дар корай ҳатман биёен бо айпеш и дояи духтарако метонен харидорӣ кунен. туй ид хулас рӯзои хурсандии айпешай омада бо нархҳои хуб харидорӣ кунен. ина ин моделаш боша 140 сомона. расветка дора. бинен бо абадок дорак фасонак. мана расветкаҳош, мана материалшонам аҷоиб хушрӯвай. ана ин сирхакишам чи? ана сирхшам 140 сомонай. ана биёен бо худтон бинен. ана моделе ки ман ҳозир шумода гуфтам духтарако ки беҳад фасонай. ана ин моделояй беҳад дизайни хушрӯ дора. 150 сомон. ҳатман тамошобинони азиз биёен айпеш борошона тамошо кунед. ин расветкара бинен духтарако. ҳам қафасоншам хушрӯвай ки сиёша бинен. хе одамзеби хушрӯ кӯдак зебак. хулас марҳамат размеро ҳастай, расветкаҳо ҳастай. биёен бо нархи беҳтарин аз анами магазин рақами 1 ҳами киртора дастрас кунед. ё ки нависеншона доставкатон мекунанд. мана бинед оранҷевый, бирюзовый, розовый, фиолетовый чӣ ранге мехоҳен ҳастай. мана нархшон 150 сомон. ино пеш 300 сомон будан. ҳозир аксия рафтистай 150 сомонӣ кардаган. ҳамаш турецки тозаян. моли ино фақат моли Туркияй. ана баъд як модели дигар кирта барои подростковый размер. ана и киртай лёнай материалш беҳад хушрӯ. 250 сомона. то 16 солара размер ҳаст. 250 сомонӣ.